салом алейкум ва раҳматуллоҳ баракату. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. умедворам хуб ҳастед, сиҳат саломат ҳастед. дар шаҳри Москав қарор дорам ва зиёд инсонҳо ба ман ба воситаи ватсап занг мезананд, менависанд, галасавои равон мекунанд, мепурсанд ки оё ман медонам ягон ширкате ки ба ҳаҷи умра ва фарзӣ барам дар Федератсияи Русия. албатта ман медонам, бисёр ширкат медонам, аммо боз ширкатеро аз наздик мешиносам ки худам ба воситаи ҳамон ширкат ҳаҷ рафтам ва ҳамаи кормандони онҳоро медонам, мешиносам, аз наздик мешиносам. барои ҳамин нафароне ки ҳаҷи умра рафтанӣ бошед ё ҳаҷи фарзӣ рафтанӣ бошед аз Федератсияи Русия, аз кадом шаҳре бошед, аз кадом областе бошед, фарқ надорад, ҳозир ҳама ба воситаи интернет ҳуҷҷатгузорӣ карда мешавад. агар ки хоҳед пурратар ман ба шумо фаҳмонам, ба рақами ватсапи ман метавонед ки галасавой равон кунед. рақами ватсапро дар ҳамин видео мемонам. шумо ба ман галасавой равон кунед, ман ба шумо пурратар мефаҳмонам. фақат хоҳиш илтимос мекунам занг назанед. нафароне ки дар ҳақиқат ҳаҷи умра рафтанед, ҳаҷи фарзӣ рафтанед, ҳамонҳо илтимос занг назанед, фақат галасавой равон кунед. галасавой равон кунед, чунки имконият нест ба зангҳои телефонӣ ҷавоб додан. ман як нафарам, ҳазорҳо нафар занг мезананд. агар ман ба як кас ним соат гап занам, 20 минут гап занам, дигар инсонҳо дар телефон моро ёфта наметавонанд. барои ҳамин хоҳиш мекунам занг назанед, фақат галасавой равон кунед ва оиди ин ширкате ки ба ҳаҷи умра мебарад, ба ҳаҷи фарзӣ мебарад, пурратар ман ба шумо маълумот медиҳам. фақат ба рақами ватсапи ман галасавой равон кунед, ман шуморо пурратар яъне ки мефаҳмонам. салом алейкум ва раҳматуллоҳ баракату. ин ҳамин ширкати ҳаҷи умра ва ҳаҷи фарзӣ мебаранд, яъне муслим группа, компания муслим групп. ҳозир мо медароем. салом алейкум ва раҳматуллоҳ баракату. ана ҳаминҷо ширкати муслим групп аст. инҷа кормандони муслим групп мешинанд ва ҳаҷи умра мебаранд, ҳаҷи фарзӣ мебаранд ва аз роҳи дур ҳам, аз тамоми қаламрави Русия ҳам метавонанд ки мардум роҳи дурро тай накарда, наомада, дар худи ҳамин ширкат ба воситаи интернет равон мекунанд. масалан загранпаспорт равон мекунанд, ино ҳуҷҷатгузорӣ мекунанд, афорид мекунанд, баъдан маблағро ба воситаи банк равон мекунанд, перевод карда, ино договор, шартнома равон мекунанд ва аз кадом аэропорт, масалан тарафи ҳамон ҷидда ё ки Дубай, куҷое ки бошад, аз ҳамон ҷо масалан даъват мекунанд ки фалон рӯзу соат ҳамонҷа шавед. ҳозир ман шуморо шинос мекунам ба яке аз менеҷерҳои ҳамин ширкати муслим групп, Хадиҷа Бону. Ассаляму алейкум, меня зовут Хадиджа, я менеджер компании Muslim Tour. Приглашаем всех к нам в офис, мы отправляем хадж, умра, иншаллах. И у нас открылся новый офис по тому же адресу, 1-я Тверская, Ямская, 25, строение 1, только уже не 4-й этаж, а 5-й этаж. Добро пожаловать к нам, у нас вот представитель, он тоже может вам несколько слов сказать о нашей компании Muslim Tour. Салахабин. Вон он. ширкат ниҳоят шароитҳои хуб дорад, чунки ман шахсан аз ин ширкат боре рафтам. салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. ана ин кас корманди ширкати ҳамин муслим групп. Alhamdulillah, наша компания создана в 1997 года. Мы являемся крупной компанией на территории Российской Федерации. Почти только на фарзе около 6 тысяч российских граждан, мусульмане отправили в хадж. В умру каждый год около 5000. Каждый год? Каждый год. Это в умру. Поэтому, альхамдулилля, у нас каждую неделю очередной рейс, 2-3 рейса в неделю. Вот. У нас скоро Рамазан. У нас целый месяц, 33 дней.
Целый Рамазан есть. У нас программа «Встречаем Рамадан». И у нас тоже программа «Этикаф» последние 10 дней. Поэтому ждем вас в компании Muslim Tour. Добро пожаловать. зауд исмин Багауддин. ана ин касан корманди ҳамин ширкати муслим групп аст. Дидед ба шумо фаҳмо ба забони русӣ, чунки арабӣ гап занан шумо намефаҳмед, барои ҳамин ба забони русӣ фаҳмондан. баъдан ба нафарое ки лозим бошад ман рақами телефон мегузорам ва метавонанд ки ба рақами телефон худи шумо занг зада, масалан ин кас роҳбари инҷо аст ва ин кас Хадиҷа Боно, анонҷа бо як ду нафар се нафари дига мешинанд, онҳо қабул мекунанд ҳуҷҷатҳои шуморо, масалан бо телефон бо шумо суҳбат мекунанд ва ба шумо ҳама чиро мефаҳмонанд. ман ба воситаи ин ширкат рафтаам ба ҳаҷи умра. ниҳоят ширкати хуб аст. марҳамат, шаҳри Москав. ман суроғаро пурра менависам. Салам алейкум. салом алейкум. дар амони Аллоҳ бошед.